аз номи роҳбари давлат ба наҷотдиҳандагони тоҷикистон барои кори пурсамар дар Туркия мукофотҳо супорида шуд. раиси ҳукумати Русия Михаил Мишустин ба Тоҷикистон меояд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар Малайзия соҳиби ҷоиза гардид. омезгори шаҳри Душанбе дар Олимпиадаи Фаронса сазовори ҷои аввал гардид. дар ҷаҳон фақру гуруснагӣ дар ҳоли афзоиш аст. худкушии 38 ноболиғ дар вилояти Суғд. ҳуввияти миллии ҷавононро таҳким бояд бахшид. имрӯз дар Тоҷикистон ҳаво рӯзона то 19 дараҷа гарм мешавад. дар маркази ҷумҳуриявии таълими методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба наҷотдиҳандагони тоҷик баъди бозгашт аз Туркия мукофотҳо тақдим карда шуд. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. аз номи сарвари давлат ба наҷотдиҳандагон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода мукофоту рутбаҳои ҳарбӣ ҳамчунин сипосномаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ва медалҳои соҳавӣ тақдим намуд. зикр бояд намуд ки наҷотдиҳандагони тоҷик дар Туркия вазифаи наҷоти ҷони одамон ва расонидани ёрии саривақтӣ ба аҳолии осебдидаро пурра иҷро намуданд ва аз ӯҳдаи ин кор ба хубӣ баромаданд. санаҳои 2-3 марти соли равон сафари раиси ҳукумати Федератсияи Россия Михаил Мишустин ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар нақш аст. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни сафар санаи 2 март иштироки Михаил Мишустин дар конфронси 9 ҳамкории байни минтақавӣ ва бизнес форуми Тоҷикистон ва Русия пешбинӣ шудааст. ҳамзамон дар ҷараёни ин сафар мулоқоту музокироти сатҳи баланди байни ҳукуматӣ дар назар аст. бояд гуфт ки Федератсияи Русия яке аз шарикони асосии тиҷоратии Тоҷикистон буда. тибқи омори расмӣ соли гузашта ба Тоҷикистон дар ҳаҷми беш аз 26 миллион сармояи русӣ ворид гардидааст. инчунин дар Тоҷикистон бо ҷалби сармояи Русия даҳҳо корхонаҳои муштараки саноатӣ, инфрасохтори гуногун ба хусус муассисаҳои таълимӣ бунёд гардиданд. омезгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 124-уми ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе Муродулло Носиров дар даври 2-уми Олимпиадаи байналмилалии Фаронса сазовори ҷои аввал гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. олимпиадаи мазкур дар донишгоҳи байналмилалии Марсели Фаронса аз фанҳои математика, физика ва кимиё бо иштироки 112 нафар омезгорони беҳтарини Русия, Фаронса, Полша, Вьетнам, Юнон, Тоҷикистон ва дигар давлатҳо баргузор гардид. ёдовар мешавем ки Муродулло Носиров дар Олимпиадаи байналмилалии Авроосиё ки моҳи январи соли 2023 тариқи маҷозӣ яъне онлайн аз фанҳои физика, математика ва кимиё доир гардида буд, сазовори ҷои сеюм, диплом ва мукофоти пулӣ гардида буд. дар он 1328 нафар омезгорони Тоҷикистон, Туркманистон, Ӯзбекистон, Туркия, Русия, Қазоқистон ва Афғонистон иштирок доштанд. дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия маросими супоридани ҷоизаҳо зери унвони Топ Азия Корпорейт Бейл 2023 аз рӯи натиҷаи овоздиҳии хонандагони яке аз расонаҳои маъруфи малайзиягӣ RHACDN BHD баргузор шуд ки дар он ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби ҷоизаи мамлакати ҷолибтарини Осиё барои сайёҳати кӯҳнавардӣ гардид. дар ин хусус ба Амид Ховар аз сафорати Тоҷикистон дар Малайзия хабар доданд. бояд гуфт ки расонаи малайзиягӣ RHACDN BHD бо нашри маҷаллаҳои Top 10 of Malaysia ва Top 10 of Asia маъруф буда, шумораи хонандагони он дар як моҳ ба 400 000 мерасад. таваҷҷӯҳи асосии расонаи болозикр нашри маводи ҷолиб роҷеъ ба давлатҳо, ширкатҳо ва шахсиятҳоест ки боиси рушду навоварӣ дар минтақаи Осиё шуданд ва ё иқтидори бузурги созандагиро дар бахшҳои гуногун доро ҳастанд. фақру гуруснагӣ дар 10 солаи охир дар тамоми ҷаҳон дар ҳоли афзоиш ёфтан қарор дорад ва ҷаҳон дигар ба пеш ҳаракат надорад, балки баръакс дар ҳоли ҳаракат ба қафо аст, гуфт дар ифтитоҳи 52-мин шӯрои ҳуқуқи инсон дар Женева дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш. ба ҷои идомаи пешрафт мо аз ин роҳ баргаштем. фақри шадид ва гуруснагӣ бори аввал дар 10 солаҳои охир афзоиш меёбад, гуфт ӯ. тибқи иттилои дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 339 миллион аҳолӣ дар саросари ҷаҳон ба кӯмаки башардӯстона ниёз доранд ки бештар аз 25% нисбат ба соли 2022 аст. гуфта мешавад ки ин рақам аз соли 2019 инҷониб беш аз 2 баробар афзоиш ёфтааст. ба афзоиши он пандемияи COVID-19, низоъҳои сатҳии ҷаҳонӣ ва тағйирёбии иқлим таъсир расонд. пешгӯӣ карда мешавад ки шумораи одамоне ки дар фақр зиндагӣ мекунанд ва аз гуруснагӣ азият мекашанд
чанд афзоиш меёбад. Мушкилоти экологӣ низ аз омилҳои манфие ба шумор меравад, ки ба вазъи озуқаворӣ дар ҷаҳон таъсир мерасонад. соли 2022 дар вилояти Суғд 38 ҳодисаи даст ба худкушӣ задани ноболиғон сабт гардидааст. Дар ин хусус Фурқат Хоҷазода, додситони вилояти Суғд, ба оҷонсияи Азия Плюс иттилоъ додааст. ӯ гуфт, дар маҷмӯи соли 2022 дар ҳудуди вилоят 202 ҳодисаи худкушӣ ва суиқасд ба он ба қайд гирифта шудааст, ки 38 адади он ба ноболиғон марбут аст. Аз ин шумора 167 адад худкушӣ ва 35 адади онро суиқасд ба худкушӣ ташкил медиҳад. Дар робита ба ҳодисаи худкушӣ ва суиқасд ба он соли гузашта 20 парвандаи ҷиноятӣ боз гардида, пас аз тафтишот барои моҳиятан баррасӣ гаштан ба судҳои дахлдор ирсол гардид. бино ба иттилои Фурқат Хоҷазода, омори худкушӣ ва суиқасд ба он дар ҳудуди вилояти Суғд нисбат ба соли 2021 коҳиш ёфтааст. дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар паём ба Маҷлиси олии мамлакат баён доштанд ва роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, дар Кохи Лоиқ ва Кохи Фарҳанги шаҳр мавзӯи омилҳои пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, роҳ надодан ба таълимоти ғайрирасмии динӣ ва тақвият бахшидани ҳисси худшиносию худогоҳӣ, ҳуввияти миллӣ ва ватандӯстии насли ҷавон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар мулоқот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Мурод Шукурзода, роҳбарони мақомоти қудратии шаҳр, доираи васеи роҳбарони мақомоти давлатӣ, ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, зиёиён, намояндагони ҷавонон, донишҷӯён, ходимони дин ва дигар қишрҳои ҷомеа иштирок намуданд. гуфта шуд, ки баъзе шаҳрвандони мамлакат аз ҷумла сокинони шаҳри Панҷакент ба сабаби сатҳи пасти огоҳии сиёсӣ, ҳуввияти миллӣ, эҳсоси ватандӯстӣ ва зиракии сиёсӣ ноогоҳона фирифтаи доми гурӯҳҳои террористию экстремистӣ шуда ба ватану миллат хиёнат мекунанд. дар суханронии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, сардори шӯъбаи шаҳрии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷ Сафаров, сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент полковник Шӯҳрат Анварзода, раиси комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода бо мисолҳои мушаххас сабабу омилҳои рафтор ва кирдори нафароне, ки ба гурӯҳҳои тундгаро шомил шуданд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми тазвири чунин гурӯҳҳо сомонҳо афтоданд, наврасонро ба таълими ғайриқонунии динӣ ҷалб карданд, баён карда шуданд. дар мулоқотҳо ҷиҳати пешгирии чунин омилҳо ва амалҳои хатарзок, ки ба ҳуввияти миллӣ, эҳсоси ватандӯстии аҳли ҷомеа хоса, насли наврас ва ҷавон, низоми давлатдории демократӣ ва дунявӣ латма мезананд, ба таври васеъ ба роҳ мондани омӯхтани азарҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарғиби густурдаи фарҳангу арзишҳои миллӣ бо истифода аз васоити чопӣ ва электронӣ, вусъат додани корҳои тарғиботӣ байни ҷавонон барои хидмат дар сафи артиш, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, сиёсӣ ва динии ҷавонон, назорат ба истифодаи шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ, талқини маърифати истифодаи босамари онро ва ба гурӯҳҳои тарғиботӣ шомил намудани олимони ҷавон ва ҷавонони ҳушманду ватандӯст омили муҳим арзёбӣ карда шуд. дар мулоқот тасмим гирифта шуд, ки чунин суҳбатҳои муфид дар ҳама ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳо, ташкилоти муассисаҳо доир карда мешавад. бонки миллии Тоҷикистон имрӯз қурби асъори хориҷиро нисбат ба сомонӣ чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ 10.91 дирам, 1 евро 11.55 дирам ва 100 рубли русӣ баробар аст ба 14.45 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзона то 19 дараҷа гарм мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. тибқи иттилои манбаъ, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ гардида, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ гардида, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. дар шаҳри Душанбе ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ гардида, туман мефарояд.
меояд. Шамол аз самти ғарб бо суръати 2-7 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 3-5 дараҷа ва рӯзона 17-19 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ гардида дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм ва рӯзона 9-14 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 15 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм пешгӯӣ карда мешавад. аз ҷумла дар шаҳри Панҷакент имрӯз ҳавои офтобӣ пешгӯӣ гардида ҳарорати ҳаво аз 10 то 16 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед.